ҳаматон ба салому алайкум ҳамватони азиз, боз як хушхабари дигар барои шумо. Айни ҳол ман дар аэропорти Хуҷанд ҳастам. Нархи билет аз шаҳри Русия ба Хуҷанд 12200 рубл ва аз Хуҷанд ба Москва 25400 рубл. Яки навгунӣ барои шумо аст. Касе ки дар канали ман меҳмон аст, марҳамат подписация кунед ва аз навигариҳои Тоҷикистон бохабар гардед. Хайр, рафтем, видеоро то охир тамошо кунед ва бо мо буданро ҳеҷ вақт фаромӯш насозед. Аэропорт Хуҷанд. камтар бошадам ин навгунӣ барои шумо ҳаст. аз шумо дастгирӣ дӯстони азиз ва аз мо пешравӣ. барои ҳамин сабаб як дастгирӣ мекунем, аз мо пешравӣ шудан мегирад. бо мо буданро ҳеҷ вақт фаромӯш насозед дӯстон. аэропорти Хуҷанд ҳамин гуна зебо гаштааст. дӯстони азиз, камтар буд ин навгунӣ барои ҳар яки шумоён аст. ҳаматон ба хайр, дар паноҳи худованди бузург бошед. ҳамеша худро эҳтиёт кунед ва видеои нави моро интизор бошед. Санҷар Медиа ҳамеша дар хизмати шумоён аст.